ассалому алайкум ба ҳама подписчикои саудотиҷе ва мухлисои бачаи очкидор. бардуи азиз, апашко ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай, вақтатон хушай. имрӯз 3 апрели соли 2025 1000 рубли русӣ баробар ба 128 сомонӣ. бардуи азиз, дар имрӯза видео мошинҳои фурӯшӣ мешава. ҳар хела мошинҳои арзон ҳам астай, мошинҳои қимат ҳам астай. бардуи азиз, не ки ҳамаш мошинҳои фасон мороӣ кардаган. ҳозир барои шуморо нархи навошона гап мезанем. марҳамат, шумо то охири видеоро ёнбош кинед, тамошо кинед ва бардуи азиз форатон ки ай ҳами канали ма мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, бардуи азиз каналда подписатсия кинед, ки мисол ма видеои нав дар ютуб мондум, телефони шумода мерава. Каналда подписатсияра биҷихен. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин Хуҷанди Бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбешаҳр дар омада дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувераҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардуи азиз, сар мекунем ва якум мошини фурӯшии имрӯза. марҳамат, то охири видеоро тамошо кунед. бардуи азиз, якум мошини имрӯза Volkswagen Golf гуфтагиай. Volkswagen Golf соли баромадаш 1998, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.4, коробкаш механика. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, утилизатсия ҳам дора. бардуи азиз, хадавоиш мега кам кор доштай. 4 баллона бардуи азиз алиш кардан дар корай. мақсад ки бардуи азиз 4 баллон мақсад кӯнашдаги алиш кардан дар кор мега, хадавоиш ҳам кам кор доштай. 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора мошин. бардуи азиз, мошин қарор дора дар шаҳри Бохтар. нархша 20000 сомонӣ мега. 20000 сомонӣ. марҳамат, дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанем, мегӯям ки номероро ай канали Саудо ТЖ гирифтам. бадруи азиз, мошини фурӯшии Mercedes Сечка соли баромадаш 1995 будай, сӯзишвориш бензин ва гази Евро 4 кор мекуна. абъём мотораш 1.8 литра, коробкаш автомате. бадруи азиз, баллонош мега навай, хадавоиш 80% будай тахминан. ҳуҷҷатош мега як 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора, утилизатсиярам кардагӣ. ана монитор, задни камера доштаи дӯстони азиз, 4 дараш электропакет ва бадруи азиз печка кондитсионерам доштаи. мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар. нархи мошина гуфта ки 45000 сомонӣ бугӯ. марҳамат, харидорои аниқ занг бизанед. бадруи азиз, хундай Аванте будай, соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин ва газ кор мекардай, ранги серебристи, абъём мотораш 1.6 литр, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот додага ки мошин на хадуай гуфтага утил дора, ҳуҷҷати солона надоштай мега, кузоваш кам кор доштай. моторшам бадруи азиз як камтар проблема дора мега, як камтар камбудича доштай мотораш. ана бисёри баъд арзон намешава, илтимос беҳуда занг назанед гуфтагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 63000 сомонӣ. кузовш бардуи азиз кам кор дошта, чӣ хеле дастурат мебинед ва моторшам як камтара камбудӣ доштай. барои маълумоти бештар дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. харидорои аниқ, числаи видеоро нигоҳ кунед, барвақттар боша занг бизанед.
бардорои азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепала биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. Мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бардорои азиз, мошине ки трам нағзиш мебинӣ, марам нағзиш мебинам. Toyota Camry D соли баромадаш 2011, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.5, коробкаш автомат. Мошина бардорои азиз солои навшай 2011, мақсад мотораш 2.5, мотори 2.4 дора кохи мақсади Camry-о. Неки бардорои азиз зури зуршай мошин. Ана бардорои азиз мошин гуфтагие ки ҳамаш 100% 10 моҳ ҳамаи ҳуҷҷата дора. Срочни фурӯшӣ, нархиш 91500 сомонӣ. Мошин дар шаҳри Душанбе буде. Бардорои азиз, нархиш 91500 сомонӣ. Харидорои аниқ числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанем. бисёри бардоро дар видеои пешина гуфта буданд ки ягон Astra-G або моҳед. Марҳамат бардорои азиз, гӯш кунед. Opel Astra-G солаш 1998, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. Сои мошин маълумот дагие ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега состояниш беҳтаринае, 4 дар электропакет, балонош 90%, 7 моҳ техас мотор дора, утилам дора, кондитсионераш кор мекунад, яхай мега. Технически мошин мега зурай, ягон камбудӣ надора. Касе харидор бошен занг бизанед, мега мошина мегирӣ, раҳмат мегӯӣ. Мошин қарор дора дар шаҳри Хуҷанд, нархш бардорои азиз 58000 сомонӣ бо арзон мекардай. як мошина ки дигар камрасхода гап мезанем. бардорои азиз, марҳамат гӯш кунен. Daewoo Matiz соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин, мотораш 1, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дагие ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, ҳуҷҷат утил кардагиай. Ана бардорои азиз мега мошин ягон камбудӣ надора, мақсад ягон кор надора мега. бардорои азиз, мошин қарор дора дар ноҳияи Шаҳри Нав. Нархи мошин 43000 сомонӣ мега. 43000 сомонӣ. бардорои азиз, марҳамат касе харидор бошен, занг бизанен, бигӯен ки номерои канали Сауду ТЖ гирифтам, ба шумо барои нархиш бо арзон мекунам. бардорои азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ як дона лайки бепала биҷихен. Касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. Мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. дӯстони азиз, Daewoo Tico соли баромадаш 1995 сол, сӯзишвориш бензин, мотораш 0.8 литр гуфтагиай, коробкаш механика. соҳиби мошин маълумот дагие ки ана документош 6 моҳи дига утил надоштай, не ки утилизатсия надоштай, мақсад ана документош 6 моҳи дига. дӯстони азиз, рангаш ана сини, яъне ки ранги кабуд. бардорои азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин чхеле ки дар рӯи экран нависагим, нархи мошин 12000 сомонӣ мега. бо арзон мешава мақсад. ана дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳаст. касе харидори аниқен, метавонен ки занг бизанен, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигирен. бардорои азиз, як мошини беҳтарина гап мезанем. BMW 5 Serie S соли баромадаш 2009, сӯзишвориш бензин, мотораш 2.5, коробкаш автомат. соҳиби мошин маълумот дагие ки мошин дар ҳолати хуб аст мега, дар ҳолати хуб аст. кондитсионераш яхай мега, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига, утил дора, танировкаш бучидагиай. срочно фурӯшӣ бо муомила дора, яъне ки бардорои азиз бо арзон мекардай. ана BMW 5 Serie S хеле гуфтем 2009. бардорои азиз, дар шаҳри Душанбе қарор дора, нархиш 75000 сомонӣ. харидорои аниқ занг бизанен.
ханам хали бардруи азиз апашкоҳо ки то охири видеоро тамошо карден дар комментар рақами 5 бинависен. Ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо карден. бардруи азиз хай мисол ана кадом мошин маъқул шид комментарда бинависен, ё мисол ягон мошине ки маъқули дилтона нарша фаҳмиданиян комментарда бинависен. ма дар видеои оянда насиб иншоалло арзоноша барои шуморо реклама мекунам. ва то охири видеоро агар тамошо кардагӣ бошен гуфтам ки бардруи азиз рақами 5 дар комментария бинависен. ва агар ягон кас мошин, хона, квартира, чизе ки барои фурӯш дорен, ягон магазин, чизе ки барои фурӯш боша, инами рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда насиб иншоалло рекламаи зӯруш мекунем. ва касе меҳмонем бардруи азиз подписатсия кунед, мо ҳам як рӯз пас видеои нав мемонем. ва бисёр подписатсия кардагӣ нестем, видеои маро 2-3 моҳ пас тамошо мекунем. барои ҳам бардруи азиз подписатсияро ҷиқиден, зангулача мебурад, зангулачаро бологӣ дамонен. хай бардруи азиз дигар гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.